агар бачаем ба ягон чӣ шавад сару гардан ҷавоб медиҳед. ва ман ин ҳолат ба гуфт ки хештавори худотон фурӯхтаги бача. зеби ҳафизова сокини 57-солаи ноҳияи ҳисор аст ки як ҳафтабоз дар шӯъбаи касалиҳои дили беморхонаи марказии ин ноҳия бистарист. ӯ мегӯяд баъди тамошои манзараи ба аскарӣ бурдани писараш сактаи дил шудааст. Дигар ҳам бовар кунед кашолакара бача даҳани дар ба бурдан ки бача чӣ хел кард ки гуреха тег дастуш. Халос кард гурех. Як кашталаш манба, як кашталаш як аблавчик ба, пушти кожинкаш як аблавчик ба. ҳами хел бача гурехт ба рафт сиқати вай каранд. ҳами кучи лел мегӯем оли намедонам бо дигар ном карагиям. ҳами рости ҳукумат ба гурехт ки вай каранд бад. Дигарош ба связ додан мошин 4 мошин аз 4 тараф бачаи қапи хай гирифта буд. 11 ноябр баъд аз нисфи рӯзӣ мақомот писари ин занро бо гумони ширкат дар ҷангҳои Сурия ба идораи ҳукумати ноҳияи Ҳисор мебаранд. ҳангоми бозпурсӣ гурӯҳи низомипӯше ворид ва талоши бо зур берун кардани ӯро мекунанд. Ман намедонистам. Ман фикр кардам ки ин ҳамин мумкин ки бачаёш ҳамин телефон қати ягон ҳамин интернет қати ягон гуфтугӯ карагида. Ман ҳамин тарсидам бачаҷон. хайк оз фаҳмида намеша. Ман гуфтам ин сури ба ин хел караги боша хони ман сӯхта ин кор гапи андар гапаи. ин хонавода дар деҳаи Булбулчашмаи ноҳияи Ҳисор зиндагӣ мекунад. Муродалӣ Худойназаров падари ин ҷавон деҳқон аст. ӯ мегӯяд ин рафтори кормандони ҳукумат метавонист ба фоҷиа анҷом ёбад. ягон ба фикри ман ин ягон хеле чиз нест ки хел куна. рӯйрост кардан дар кор ҳар кор. мумкин ки вай ягон ҳам гурехта ки ягон мошин мезад. мумкин кампири модараш ҳам идори ҳукумат ягон балон мешуд. инҷо оваранша ман ҳами ғода гирифтам балинса бурум давлени 200 қади. ин мард кормандони ҷамоати Ҳисорро дар бемории ҳамсар ва рафтори ғайриқонунӣ нисбат ба писараш гунаҳгор медонад. ҳамун таъзима ман гуфтам ака чӯ ҳамин кора карӣ? рӯйрост наомади пеши ман. рӯйрост меомади мегӯяд ака одами ман намераса биё одам генемра мемша. кормандони ҷамоати Ҳисор мегӯянд бар асоси дархости додситони кул Муҳаммад Юсуфро ки гумон мерафт дар Сурия ҳузур доштааст даъват карданд. аммо онҳо дар ҷалби ӯ ба артиш бо чунин шева даст надоранд. мо будем дар бахши дил фироз кардем ки мана ҳамин шахсият ба модараш мо ин чиёро ҳамаша гуфта додем, нишон додем мавқеи прокуратура ки мана модар мани мо ба ягон хел хусумати ягон хел даъвату аблав мо даъват накардем фарзанди шумо. ин ҳодиса дар ҳоле рух додааст ки дар Тоҷикистон маъракаи ҷалби ҷавонон ба артиш ҷараён дорад. ноҳияи Ҳисор ҳанӯз нақшаи даъватро тамом накардааст. ҳомиёни ҳуқуқ чандин маротиба аз мақомот барои шеваи ҷалби ҷавонон ба артиш ки маъмулан аблава номида мешавад интиқод кардаанд. мақомот ҷой доштани чунин ҳолатҳоро рад мекунад. зеби бояд 10 рӯзи дигар дар беморхона монад. табибон мегӯянд танҳо баъд аз ин сиҳати ӯ ба ҳолати мӯътадил бармегардад. ӯро тавсия медиҳанд ки аз муҳитҳои ҳаяҷоновар дурӣ биҷӯяд. зеби бошад тасмим дорад баъд аз шифо ёфтан барои барқарор намудани адолат ба додгоҳ муроҷиат намояд.